салом бинандагони гиромӣ, аз номи ҳунармандони ноҳияи Панҷ ба хонандони устоди ҳунар Баҳром Ғафурӣ ҳамдардӣ баён намуда сабри ҷамил хоҳонем. Бигзор ки рӯҳаш шод, манзилаш обод бошад. ин хоксориву меҳрубонии Баҳром Ғафурист, ки имрӯз дар рӯзи яке аз беҳтарин рӯзҳои ҳафта, яъне рӯзи ҷумъа бандагиро ба ҷо оварданд. Худованд ҷояшро ҷамъ гардонад. ҳарчанде ки бо Баҳром Ғафурӣ санъаткорони ноҳияи Панҷ бо эҷодиёти устод шинос ҳастем ва ҳунареро эътироф мекунем. рӯҳаш шод, манзилаш обод бошад.